кӣ мегӯяд ки сину сол шуморо заиф месозад ин футболбозон исбот карданд ки бо калон шудани сину сол беҳтар мешаванд имрӯз оиди онҳо ҳарф мезанем баровард шинед ва то охир ба ин легендаҳои футболӣ тамошо кунед навобаста аз сину соли басти расида амали ин гуна футболбозон ба фоидаи дастаашон мешавад дӯстон агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати як x истифода баред дар як x регистратсияи осун ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё вале муҳимтар аз он бонӯзто00 доллар дар аввалин пардохт бо промакоди tаҷфут силкаи зарурӣ дар комментария ба ҳама муваффақият аз лука модрич оғоз мекунем сенсатсияи харватӣ аз ҷониби коршиносон эътироф шудааст ки сеҳрнок аст аз замони бозӣ кардан дар тотунхем ва шоҳкуриҳоаш дар реал мадрид модрич ҳамеша кӯшиш мекунад ки футболи зебон нишон диҳад маҳз баъди ба синни си расидан модрич муҳимияти худро бештар дарк кард ва ду ҷоми лалига се ҷоми аврупоиро ба дастааш овард модрич на танҳо барои дастаи худ балки дар ҳайати хорватия ҳам сенсатсияҳо офаридааст дар ҷоми ҷаҳони 208 лука мунтахаби хешро то ба финал баровард ва тӯпи тиллои мусобиқаро дар 3идусолагӣ соҳиб шуд ин ҳам кофӣ набуду модрич дар сиюсесолагӣ тӯпи тиллоиро ҳам ба даст овард албатта ки ӯро дар рӯйхати беҳтаринҳои футбол шомил месозем бо рафти синю солаш модрич зираку маккор мешавад ва нишон медиҳад ки синю сол фақат рақам асту халос ҳамин суханонро оиди ҳамдастааш карим бенземаам гуфтан мумкин ҳамлагари фаронсавӣ солҳои дароз ба мадридиҳё содиқ аст вале маҳз баъди с0солагӣ ӯ натиҷаҳои баландро нишон медиҳад то с0солагии бензема 20 гол дар ҳама мусобиқот дар реал-мадрид дошт ҳунари бензема чизе ба ҷуз аҳсанкорӣ нест ӯ соли қабл бо 27 гол нишонзани беҳтарини ла лига шудо ба реал кӯмак кард ки қаҳрамони испания гардад илова бар ин дар қаҳрамонӣ дар лигаи чемпионҳо низ ӯ хизмати шоиста намуд аз ҳама нуқтаи авҷи ҳунари бензема соли 2022 шуд вақте ки ӯ тупи тиллоиро дар 34солагӣ соҳиб гашт шояд синну соли карим калон бошад вале бозиаш нав рушд дорад дар ин мавзӯъ ситораи шведи златани ибрагимовиче ки то ҳол ҷаҳонро дар ҳайрат мегузарадро қайд кардан зарурӣ аст ӯ шояд бо таланти хосаш ба дунё омада бошад вале натиҷаҳои баъди синни сисолагиаш бояд ки алоҳида қайд карда шавад нишондоди златан чизе ба ҷуз беҳтар будан нест маҳз панҷоҳ гол дар панҷояк бозии псж дар сюпнсолагӣ ӯ онҷо таваққуф накарду челленҷҳои навро қабул мекард 28 гол дар ҳайати манчестер юнайтед ва рақобатҳо дар чемпионати амрико имрӯз ба бозиаш дар милан нигоҳ кардан мебинем ки синну сол дар ҳақиқат танҳо рақам асту халос шояд баъзеҳо онро ҷиддӣ гиранд вале златан челленҷ мекунаду худро бараълод нишон медиҳад аз ситораи шведӣ мегузарем ба нишони котюар диде драгба драгба ба футболи ҷаҳонӣ дертар ошно шуд вале то сисолагӣ ҳам ӯ тавонист ки бо челси ду ҷоми премиерлигаро соҳиб шавад вале қаҳрамонӣ дар солҳои 209201 ин натиҷаи назаррас буд ӯ боздошта намешавад ва драгба бо 37ф гол дубора беҳтарин нишонзанд дар англия гашт ба ҷароҳатҳо ам нигоҳ накарда голҳои фаромӯшнашаванда ба самар мерасонад масалан пеналтии муҳим муқобили бавария дар финали лигаи чемпионҳои соли 2012 ҳақиқатро гуфтан дар кор ин бача ҷиддан исбот кард ки беҳамто аст ба ӯ монанд бозингари итолиёӣ аст ки дар сисолагӣ бозингари супер гаштааст андрей пирло бо рафтани замон нобиға шуда меравад дар ҷавониам ҳунараш олӣ буд вале баъди сисолагӣ маестро ба футбол навгониҳоро ворид мекард ҳунари зебои пирло дар ювентус ба ҷу сеҳрнок будан чизи дигаре нест мухлисон аз тамоми ҷаҳон ба пирӯзиҳои ювентус назора мекарданд ҳатто баъди хотимаи ин пайроҳа пирло алмоси болои ҷавоҳирот мемонад ӯро дар англия баъди иҷрои пеналтияш муқобили ҷохард бештар эътироф мекарданд пирло бешубҳа дар рӯйхати беҳтарин нимҳимоятгарони ҷаҳон шомил аст дӯстон ба ҷуз мессиу роналду ки аллакай номи худро дар таърихи футбол навиштанд боз ки ӯро шумо беҳтарин дар майдони сабз медонед ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед